салом дӯстони азиз, рӯзи ҳамагӣ иншоалло ба хайр бошад. духтараком навори имрӯза аз духтаро нигоҳ кунед. юбка кати курташай ай материалу ма итальянский навор дорум. материали бесанг 650 сомонай, сангдорш 240 сомонай. дар ҷоз духтаро гатови куртои тайёр барои духтарако бисота размеру стандартай 46 48 50 пушта мешавад. се та размер пушта мешавад духтарако. нархиш 220 сомон. нархи донаша касе оптови мегира боячи арзон мекунам. касе доставка дар корай марҳамат ватсап дар рӯи экран метонен заказ кунед. доставка ба тамоми шаҳрҳои Россия, дохили Тоҷикистон низ дорем духтарако. ҳам хеле хушрӯй материалшон болош итальянская иш белмандоай духтара, юбкаш белмандоай духтара. Идин аҷоибот качество идин касе дар кора марҳамат ватсап монда нависен. Духтарако бо инҷида хеле ваё омадай абая бигинда замокдор куртаҳо нигоҳ кунед 220 сомон ино. Неёрам 220 сомон духтаро куртаи ваяй гатови хулоса. размерҳои 46 то 54 ай. То 58 ай ай, ай 48 то 58 ай, 46 то 54 ай. Каса дар кора марҳама иси псиёд духтаро камтар телефон ма дар рангаш рости асосӣ ранг шамоли айсаби рӯшани боло ҳай. Бад неё ҳастан духтаро бори наомадаги 240 сомонӣ. Белмандоай. Размеру ай чанд то чанда? То 54 ай 48 то 54 ай 48 то 54 размер ҳаст. духтарако нигоҳ кунед дар ҷайни хали абайка омадагай капшон доран аҷоибот качества. диден чӣ қадр фасонак ҳам сиёдора ҳам бежавӣ. халадокай материалаш ба духтарони гирбишнои ду тарафа ҳастай. ё 220 сомон духтаро, ё 200 сомон нархаш. ноба болодам расеткао рангош ҳастай. размеру ҳаст 46 то 54. 54 ай размер охираш. То 60 размер биде духтаро.